салом дӯстон, дастаи Пари Сен-Жермен дар як навори видеои кишвари Қатарро бо рӯзи истиқлол табрику таҳният намуд. Дар навори видеое ки дар Твиттер пахш шуд, иштироки асосии даста иштирок карданд. Месси, Мбаппе, Неймар аз қаҳрамонҳои асосии ин видео мебошанд. Иштироки саршиноси футбол як кишваре ки футболи Фаронса ва Аврупо вақтҳои охир таъсири бузург расонида истоданд, бо рӯзи ба даст овардани истиқлолияти миллӣ табрик намуданд. Ин амали Месси аз ҷониби васоити ахбори омма маҳкум гардид. Месси аз як футболбози гений ба нафаре табдил гардид ки барои иҷро намудани шартнома маҷбур шудааст. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дӯстон, футболи даставӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро боз то рақобатҳои интизоранд. Аталанта баъди паридан аз Лигаи Чемпионҳо ҳамаи қувваи худро дар серия А сарф карда дастаи Ромаро бо роҳбарии Маурино пешвоз мегирад. Тоттенхем омадомади Ливерпули нотакрору интизор аст. Атлетикои дар кризис буда ба меҳмонӣ ба Севиля меравад. Лидерони серия А Милан ва Наполи бошанд, қувваи худро санҷида мефаҳманд кадомашон беҳтаранд. Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. Ҳамаи маълумото дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳамасола рӯзи 18 декабр дар Қатар иди истиқлол ҷашн гирифта мешавад. Ин кишвари арабӣ маҳз дар ҳамин рӯз соли 1878 истиқлолият ба даст овард. Баъд аз ёфтани нефт дар биёбонҳои бесартопо, Қатар ба яке аз боитарин мамлакатҳои олам мубаддал гашт. аҳолии ин кишвари арабӣ дороии зиёд доранд. Футбол вақтҳои охир дар ин мамлакати арабӣ хеле рушд кард. қаҳрамони Осиё шудани дастаи мунтахаби Қатар ва баргузории ҷоми ҷаҳон дар соли 2022 дар ин мамлакат гувоҳи гуфтаҳои болоянд. Ҳама ин дар натиҷаи он амалӣ шуда истодааст ки пули калон ба футбол дар Қатар ҷудо шуд. Оҳиста-оҳиста шайхони араб баъд аз гузашти айём ба футбол дастдарозӣ карданд. Дар Аврупо дастаи онҳо ПСЖ аст. Бо овардани маблағи ҳангуфт ба ин дастаи шаҳри Париж, он ба яке аз клубҳои пурқуввати аврупоӣ табдил ёфт ки буҷаи солонааш аз бархе кишварҳо дида бештар мебошад. Маблағҳои шайхони араб иҷоза медиҳанд ки якбора дар як даста Месси, Неймар, Мбаппе, Рамос, Ди Мария ва дигарон бозӣ кунанд. ҷамъ кардани ин бозингарон дар як макон худ гувоҳи он аст ки пули бемаҳдуди онҳо дар футбол бисёр корҳоро карда метавонад. ва аммо ин корҳо на ҳамеша хубанд. Барои мисол, ҳамин табрикоти Месси, Неймар ва Мбаппе байни ҷомеаи футболӣ андешаҳои гуногунро дар миён гузошт. баъзеҳо мегӯянд ки қатариҳо бозингарони соҳибэҳтиромро ба бозичаи худ табдил доданд. агар кор ҳамин тавр ҷараён бигирад, пас баъд аз муддате мо дар твиттери ПСЖ табрикоти ситораҳои асосии дастаро ба ҷашни Зодрӯз ва пасон ба рӯзи алифбои қатариҳо мебинем. дар боробари Месси, Неймар ва Мбаппе дар навори видеоӣ ҳамчунин Преснел, Кимпембе ва Маркиньос нақш офариданд. Месси ва Неймар дар Лигаи Миллатҳо хоҳем дид. ин кор соли 2024 рух медиҳад. шуруъ аз соли 2024 дар мусобиқаи Лигаи Миллатҳо дастаҳо аз Амрикои Ҷанубӣ, яъне аз Конфедератсияи Конмебол иштирок мекунанд. дар ин бора ноиби президенти УЕФА Збигнев Болек хабар дод. дар мусоҳибаи худ ноиби президенти УЕФА чунин гуфт: ин охирин мусобиқаи Лигаи Миллатҳо аст ки бо чунин формат гузаронида мешавад. мо бо Конмебол вохӯрӣ доштем. оғоз карда аз соли 2024 дар мусобиқа дастаҳо аз Амрикои Ҷанубӣ ширкат хоҳанд кард. мо дар бораи формати мусобиқа чанде пас ба қарори ниҳоӣ хоҳем омад. тибқи гуфтаҳои Бонек, дар Лигаи Миллатҳо ҳамаи 10 даста аз Амрикои Ҷанубӣ ширкат меварзанд. интизор меравад ки мунтахабҳои Аргентина, Бразилия, Колумбия, Перу, Уругвай ва Чили ворди Лигаи А ва тимҳои миллии Боливия, Эквадор, Парагвай ва Венесуэла ба Лигаи Б шомил мешаванд. нақшаи УЕФА албатта маълум аст. бо ин роҳ бояд диққат ба Лигаи Миллатҳо бештар шавад. дар соли аввали доиршавии мусобиқа ҳеҷ кас ба он аҳамияти ҷиддӣ намедод. дар соли дуввуми баргузорӣ бархе аз бозиҳо дар сатҳи баландтарин доир шуданд. бозиҳои дари нимниҳоӣ ва финалро бисёре аз мухлисон тамошо карданд. агар бо соли якум муқоиса кунем, диққати ҷомеаи футболӣ ба Лигаи Миллатҳо бештар шуд, аммо то ҳолам он ажиотаже ки бояд Лигаи Миллатҳо дошта бошад ба назар намерасад. бо ҷалб кардани мунтахабҳои мисли Аргентина ва Бразилия бояд нафарони ҳавасманд ба ин мусобиқа бештар шаванд. мухлисони инфиродии Месси, Неймар, Суарес, Кавани ва дигарон кам нестанд. дар дурдастарин гӯшаи Африқо ва Осиё агар номи Месси шунида шавад, ба тамошои бозӣ дил хоҳад кашид. ҳамчунин ин формати мусобиқа метавонад Месси ва Роналдоро бар зидди ҳам ба майдон орад. набарди онҳо то ҳол дар саҳнаи асосии футбол аст.
Роберт Левандовски голи 69-уми худро дар соли милодии 2021 ба ҳадаф расонд. Ин гол дар бозии бар муқобили дастаи Волсбург зада шуд. Дар ин дидор дастаи Бавария бо ҳисоби 4-0 дастболо шуд. Левандовски бо ин голаш натиҷаи нишондодаи Криштиану Роналдуро такрор кард, ки қаблан ҳамлагари португалӣ дар як сол 69 гол зада буд. Гузашта аз ин Левандовски рекорди Герд Мюллерро аз рӯи миқдори голҳо дар Бундеслига як соли тақвимӣ шикаст. Герд Мюллер соли 1972 дар чемпионати Германия 42 гол зада буд. Левандовски бо голаш ба дарвозаи Волсбург шумораи голҳои худро дар Бундеслига дар соли ҷорӣ ба 43 адад расонд, ки як гол бештар аз Герд мебошад. Аз рӯи шумораи голҳо имсол Левандовски ба худ ҳамто надорад. Ӯ бо 69 гол дар зинаи якум қарор дорад. Дар мавқеи дуввум ҳамлагарони нотакрори замони муосир Килиан Мбаппе ва Эрлинг Холанд қарор доранд. ҳардуи онҳо дар ҳисобашон 49 голӣ доранд. зинаи сеюмро ҳамлагари португалии дастаи МЮ Криштиану Роналдо ба худ ихтисос додааст. Роналдо имсол то ин дам 46 гол задааст. Пас аз Роналдо бо 45 гол Карим Бензема қарор дорад. Бозингари аргентинии ПСЖ Лео Месси дар ҳисобаш 43 гол дар соли 2021 дорад. ҳамчунин Харри Кейн 41 гол ва Душан Влахович аз Фиорентина 40 гол доранд. ин омори шигифтангези Левандовски бори дигар собит мекунад, ки имсол ҳамлагари полшагӣ ба худ ҳамто надорад. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.